салом дӯстон, бовар кардан мушкил аст ки нафаре дар ҷаҳон марги Мессиро мехоҳад. Бахусус дар Аргентина мутаассифона ҳамин хел аст. Месси, капитани мунтахаби Аргентина, ватани худро бо тарс тарк мекунад. Лионел Месси солро бо барор оғоз кард. Ӯ беҳтарин бозингари FIFA дар соли 2022 эълон шуд. Рекорд низ ба ӯ тааллуқ дорад бо 7 ҷоиза, вале ҳаёташ дар хатар аст. Сарвони аргентиниҳо то ҳол дар ҳолати хушҳолӣ ба даст овардани ҷоми ҷаҳон баъди 36 сол барои давлаташ аст. Ӯ ба ҳамаи ҳамдастаҳои коргардони тим телефонҳои тиллоӣ тӯҳфа кард. баъди дубора қаҳрамон кардани онҳо, баъзе нафарҳо фикр мекунанд ки Мессиро аз ҳад зиёд боло бардоштаанд. яъне на ҳама тарафдорони сарвони тими миллияшон ҳастанд. дӯстон, сари қадам гуфта мегузарем ки имрӯзу паго бозиҳои Лигаи Чемпионҳо баргузор мешаванд. ин навбат рақобатҳои ҷавобии даври плей-офф барои моу шумо мухлисони футбол пешкаш хоҳад шуд. албатта ки тамошои ҳама рақобатҳои футболӣ бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ мешавад. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. рӯзи 2 март хабаре баромад ки дар мағозае дар Росариои Аргентина тирпаронӣ шудааст. он мағоза ба оилаи ҳамсари Месси, Антонелла Рукутса, тааллуқ доштааст. тибқи хабари полиси минтақа, ду дузди байксавор сӯи мағоза аз субҳи сешанбе тир холӣ карданд. баъдан бошад ба мағоза даромада паёме гузоштанд. он ҷо навишта шудааст ки Месси, мо туро интизорем. ҷаноби Пабло Хавкин ҷинояткор аст ва раҳме ба ту нахоҳад кард. Воу, дар ҳақиқат даҳшатнок. расонаҳои маҳаллӣ хабар медиҳанд ки ғоратгарон танҳо аз 7 карата барандаи тӯпи тиллоӣ маблағ мехоҳанд, вале ин ҷавоби паёми таҳдидомезро намедиҳад. хушбахтона аз ин ҳодисот касе зарар надидааст. ҳама хешовандони Месси дар амн ва саломатанд. гапу чапи ин мавзӯъ ҳархела мебароянд, зеро он мағоза дар минтақа машҳур аст. ин яке аз моликиятҳои оилаи Рукутсо дар Росарио мебошад. баъди қаҳрамон шудани мунтахаб бо сарвонии Месси, обрӯю нуфузи ин мағоза низ боло шудааст. аз паёмак фаҳмидан мумкин ки ҳадаф оилаи Рукутсо не, балки Месси аст. мухлисон аз ин дар фикр задаанд ки ҳаёти Месси дар хатар афтодааст. соли 2021 баъди ба ПСЖ гузаштан, меҳмонхонае ки Месси меистод, дуздон даромаданд ва ҷавоҳироту ҳазорҳо доллар аз 4 ҳуҷра рабуда шуданд. хушбахтона на Месси, на аъзои оилааш зараре надиданд. баъдан соли 2022 баъди ҷашне дар Испания, хонаи ҳамдастаи Месси Марко Вератиро ғорат кардаанду 2.5 миллион паунд нақд дуздиданд. маълум шуд ки хонаи Месси ва ҳамчунин ситораи теннис Рафаэл Надал ҳадафи баъдии дуздон будааст. дуздони хонаи Верати дар амалиёте пайдо карда шуданд ва он ҷо далеле ёфт шуд ки хонаи Месси ва Надал навишта шудааст. боз хушбахтона ҳодиса пеш аз вуқӯъ пешгирӣ карда шуд. барои мо низ ҷолиб аст ки чаро касе беҳтарин бозингарро қасди ҷон кардааст. аз ростӣ Месси ба касе кор надорад. ӯ танҳо футболро медонаду мехоҳад марди намунавӣ барои зану фарзандонаш бошад. ҳайратовар аст ки хатар барои ӯ аз давлати худаш Аргентина омадааст, ҷое ки аксаран Мессиро қаҳрамон меҳисобанд. мо умед ба он мебандем ки ҳама ҳолат таҳти контроли шахсони дахлдор мешавад ва Мессиу оилааш дар амн мемонанд. медонем чӣ қадар Месси ба ватанаш рафта истироҳат кардан мехоҳад, вале бояд худро дар ҷои бехатар нигоҳ дорад. ин буданд маълумоти ҷолибе ки мо ба шумо пешкаш кардем. пайгири мо бошед ва мунтазири наворҳои нав бимонед. хайр дӯстон.